Пускай решают. Ягон ҷонаре, ягон тафсир. Камера ко. Домой. Надо камеру. Чё? Домой, съемка. Съемка. Имеешь право. Накаш камеру. Я бача накиштам, чи ма ягон вайру мекишу. Милиция, милиция поднимает.